Ба ҷуз Аллоҳ касе ғамхори ман нест, ба ҷуз зоти бузургвор ёри ман нест. Бигӯям рози худ танҳо барояш, ягон дам аз паси озори ман нест. Набошад изни ӯ бар ҳастии ман, забону нутқи хушгуфтори ман нест. Дари раҳмат агар накшояд зид, ҷилои бардару девори ман нест. Ҳама ҳастии ман аз ҳастии ӯ, вагарна ҳеҷ барори кори ман нест. Бидуни тавфиқи Аллоҳи акбар, каломи пурзи истиғфори ман нест. Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло дар ҳама пастию баландии зиндагӣ ҳар яке мову шуморо мададгор бошаду аз худаш бегона накунад ва аз нури имоне ки ато фармуд ҷудо нагардонад. Ва ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.